салом дӯстони азиз, дар акс шумо бобои Абдухолиқро мебинед, ки айни замон бемор мебошад. чанд моҳ пеш яке аз фаъолони фейсбук, Райҳона Раҳимова, ҳамин аксҳоро нашр карда ба ҳамин оила кӯмак расонда буданд ва барои онҳо як ҳуҷра иҷора гирифта буданд дуртар аз шаҳр, яъне берун аз шаҳр. Ва айни замон боз ҳамон бону нашр карданд, ки аҳволи ин оила беҳад вазбин аст. ин мардро ҷарроҳӣ кардаанд. То он вақт ин мард ҳар рӯз дар як ҳафта масалан 2 ё 3 бор ба назди гузаргоҳи зеризаминии Саховат омада дар он ҷо каме маблағ ҷамъ мекард ва зиндагиашро пеш мебурд. Айни замон имконияти тамоман омадан ва аз ҷои хестанро надорад. хеле ки гуфтем бобои Абдухолиқ 98 сола аст ва ба кӯмаки ҳар яки шумо ниёз дорад. касе ки мехоҳад ба ин шахс кӯмак кунад, шумо метавонед ба наи рақами оилаашон занг занед ё ба корти миллияшон то тавони имкониятатон маблағ равон кунед. пеш аз иди қурбон умедворам, ки шумо ҳатман ин оиларо дастгирӣ мекунед. ҳала ҳозир касал пешомада духтура ҳеҷ хелиҳо кардан як ҷо буриза сананг андохтанд. ина ҳозир хонда ба пӯст хоҳум як ҳафта зиёд шуд, ки ба пӯст хоҳум хонда. ягон тае нест, ки мана ягон суд матаб кунад. бихел занам касалӣ, худам касалӣ, ина ҳарди мо бесоӣ пиш кас дига надорам. ҳамин як духтара, ки фарзандои худаш саргардонад. برادرها اگر تونین یکم دستگیری کنین برا خداوندی همه شما را با عمری ما برساند سربلند. نه محتاج دشمن، نه عذاب دنیا. اگر خیرمند باشین یکم چی یادم کنین برادرها شما التماس میکنم. من بگم نیست نکنیم همین عذاب دنیا. اگر خیرمند اگر فکر من بینی پروردگار نگاه کنه چه وقت